салом дӯстони саҳифаи ман. Имрӯз хостам бароятон тарзи оддитарин духти ниқоби муҳофизатӣ омӯзонам. Ин тарзи духти ниқоб камхарҷу оддитарин аст, ки ҳар як катбону метавонад барои ҳамаи аҳли оилаи худ чӣ кӯдакону чӣ калонсолон дузонад. Барои ин ба мо ягон матои нав лозим нест, вале агар бисёр хоҳед ки аз матои нав ниқоб дузонед, бо ҳамин тарзе ки алон нишон медиҳам метавон духт. таҳпӯши кӯдаконатон ё аз ягон мардони оилаатонро ки аллакай чандин бор пӯшидаанду дигар ба бар намекунанд, барои духтани ин ниқоб метавонед истифода баред. Аз таҳпӯши кӯдакона як ниқоби чорхабата омода кардан мумкин аст, вале агар таҳпӯши калонсолон бошад, ду ниқоби чорхабата метавон духт. таҳпӯшро тунук карда болои ҳам чорхабат дуруст кунед ва бо ин тарз бурида қисми боло ва поёни ниқобро духта маҳкам кунед. ва баъдан дубари ниқобро ин гуна каҷ-каҷ ё худ авиралло карда ҳарду тарафашро 2-3 сантиметрӣ барои банд ё резин гузаронидан кат карда дузед. гӯшаки ниқобро бошад метавонем аз қисми қатшудаи поёни таҳпӯш истифода барем. Онро бо ин тарз таҳ карда медузем. ва андозаи гӯши шахси ин ниқоб мепӯшидагиро чен карда аз ин банд ҳамон қадар мебурему бо сӯзанак ба ду бари қатшудаи ниқобамон мегузаронем ва ҷои пайвандиашро бо мошина медузем, яъне ки маҳкам мекунем ана ҳамон ҷои пайвандиашро. ва ҷои духташударо тарафи даруни мато мебарем, то ки ҷои духташуда намоён нашавад, яъне ки зебо тобад. маркази қисми болоии ниқобро ёфта, яъне болои рости болои биниро камтар медузем, бо ана ҳамин тарз медузем. акнун ниқоби духтаи мо омода шуд. Барои ин ягон маблағ сарф намешавад ва ҳама метавонад инро бо осонӣ духта барои оилаи худ омода созад. Аз ҳама чизи муҳимро бояд ёдрас шавам, ки ниқоб бояд аз матои пахтагӣ намуда шавад, синтетикӣ набошад, чунки бо матои пахтагӣ нафас кашидан осон аст ва ба саломатӣ зарар надорад. дар охир гуфтаниам, ки худованд ном аз нишони шумқадами коронавирус дар ватани беҳиштосои мо чун имрӯз ҳеҷ гоҳ шунида нашавад.